рақобати бисёр ҳам муҳим диданӣ ва барои мухлисони ҳаводорони гӯштини ҷудои кишвар рақобати асосӣ. хуб, Масъуди Аҳмадзод паҳлавони тоҷикистонӣ бар муқобили ҳарифаш аз ҷумҳурии мардумии Чин, як чеҳраи бисёр ҳам хуб ва дорои касбияти махсус, сабку услуби хосаи ҳунарнамоӣ андари майдон мешавад. Масъуди Аҳмадзод, Тоҷикистон, сафедпӯш, Лин Гаухе аз кишвари Чин, аз ҷумҳурии мардумии Чин, ки бештар таваҷҷӯҳаш дар ҳолати кор дар замин аст, андари майдон мешаванд. Марҳилаи чаҳор як ниҳоӣ аст, марҳилаи бисёр ҳам ҳассос барои паҳлавони тоҷикистонӣ, ки бештар дар ҳолати росто муваффақ аст, вале он чолокӣ ва ҳунаре ки дар ду рақобати қаблӣ нишон дод, Лин гуфтан мумкин аст ки барои Масъуд рақиби бисёр ҳам сазовору пурқувват хоҳад буд. вале аввалин кӯшиш аз ҷониби Лин, партофт бо сари китф, вале натиҷа нест. Масъуд бояд ба хубӣ донад ки дар ҳолати кор дар замин бисёр ҳам хавфнок аст Лин ва ба хубӣ дар ҳолати неваза дилхоҳ корро карда метавонад Лин. ба ҳамин хотир бояд ба ӯ иҷоза надиҳад ва дар ҳолати кор дар замин имкон нагузорад. Чӣ гуна бо осонӣ ҳамин ҳолатро ба ҳарф мегузорад Масъуд ва худро раҳо карда тавонист. Масъуди Аҳмадзод то имтиёзи юк омад ҳарифаш, вале ҳамоно идома дорад фишор аз ҷониби Лин. фишори Лин ҳамоно идома дорад. ҳарифро чархиш медиҳад ба он тараф ба ин тараф, вале ҳаракаи довар мате мегӯяд, рақобатро боз медорад. Масъуд дар даври аввал Энхитор Ҷутгаргарав аз Муғулистону шикаст дод, баъдан Карин Галстиянро ноком кард. ҳарифаш Мате Берашвили аз Гурҷистон. ана инро рақобати арзандаву диданӣ мегӯянд. Масъуд бо ин ҳаракати хеле олияшу тимата ва ҳалуки дарунара самаранок истифода мекунад. имтиёзи ипонро ба даст меорад. баръакси фаъолие ки Лин дошт, ана ҳамин гуна ҷавоби сазовор аз ҷониби Масъуди Аҳмадзод ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор мекунад. мо баъд аз чанд лаҳза боз бармегардем. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост.